алейкум бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. имрӯз нархи мошиное ки шумо хостагиен аз Матис то Камаза ҳастай. барои ҳамин видеоро нагзаронда бо сабр шишта шояд дар пештон монен, тамошо кунен, лайка монен, падилитса кунен. мегзарем ба қисми нархи мошино. Daewoo Matiz солиш 2001 мошин дар Истаравшан қарор дорад. камрасходай, бензинай, автоматикай мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. нархш бошад 23000 сомонай. рақамҳо барои занг задан 918 41 11 51 занг занед. ҳамватанони азиз, шумо мехоҳед граница ё ин ки сарҳади Қазоқистонро гузаред, аммо намедонед бо кӣ раваму бароҳат равам. пас бародар Фаридун шуморо аз Москва ва Московский област омада аз ҷои зистатон гирифта мебарад ва хубияш дар ҳамин ки барои патент ва дигар ҳуҷҷатҳои лозима ба шумо кӯмак мерасонад. рақамҳо дар рӯи экран. аз номи канали Ҳамнаво занг занед. ба шумо роҳи сафед хоҳонем. ва мегзарем ба мошини Mercedes E350 ки мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. мошин тозаҳай. мошин дар Турсунзода яъне Регар қарор дорад. объёмш 3.5 бародаро. форматикай яъне 4матикай. кадоме харидор бошад бибинен. мошин тозаакай, дарун берун мотор ҳамаш ҳастай. бидроен тамошо кунен. нархш 120000 сомонай. фақат имода бинависен номер 908 46 25. ва мегзарем ба мошини Opel Astra G солиш 1998. мошин дар Хуҷанд қарор дорад. объёмш 1.6ай. нархш бошад 33000 сомонай. танҳо бензин, механикай. мошини вагонай бародаро. нархш 33000 сомонай. рақамҳо барои занг задан 927 72 3300. ва албатта Opel Caravan хоҳиш кардан марҳамат. Opel Caravan солиш 1997. мошин дар Данғара қарор дорад. объёмш 1.6ай. механикай. мошин дар ҳолати олӣ қарор дорад. ягон расходи зиёдӣ надорад. яксола ҳуҷҷат, тонировка ва ғайра. сабаби фурӯхтанаш қарзи бонкӣ дорад. кадоми харидор бошед 37000 сомонай. рақамҳо барои занг задан 937 15 06 06. ва мегзарем ба қисми мошини Mercedes Benz солиш 2000. мошин дар Хуҷанд қарор дорад. объёмш 2ай. сечка, механикай, бензин, газ, ҳамаш қоидавиай. нархш бошад 60000 сомонияй. солиш 2000-ай бачаҳо. кадоми харидор бошад номер 928 84 40 11. ва Toyota Camry солиш 2011 мошин дар Душанбе қарор дорад. объёмш 2.5ай. бензин, газ, автоматикай.
вагонаи американкаи мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. соли бароришаш 2011 10 моҳа документ 1 сола гази нав задагиай срочна фурӯшияй. рақамҳо барои занг задан 104 07 75 75. канали мо дар сомонаи YouTube ҳамнаво обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош. Opel Zafira солаш 2000-май, объёмаш 1.8-ай, мошин дар кӯлоб қарор дорад. 4 баллони нав, кондитсионер, ҳамаш замонавӣ кардагиай. нархш бошад 40,000 сомон. рақамҳо барои занг задан 183 01 50. ва Opel Hatchback солаш 1996-ай, мошин дар Душанбе қарор дорад. объёмаш 1.6-ай, бензин, газ, ҳама тарафа хубай. нархш бошад 34,000 сомон ниш мега. рақамҳо барои занг задан 107 84 31 31. ва бисёр бародарои мо хоҳиш карданд ки камазора бубинен. камаз мода дар корай. марҳамат, номерша мемонам, бидроин хитон занг бизанен, айхилш бипирсен. камаза нархиш 200,000 сомонияй. камази беҳтаринай, ягон проблема надорай. хитон бубинен, тозаакай, замонавияй. рақамҳо 935 42 42 73. ва як таидига самосвал камаз ёфтем. иш дар Душанбе қарор дорад. дар ҳолати хубай. 10 баллони нав мондагиай. нархш бошад 67,000 сомонияй. кадоми хайрдор боша марҳамат. номераш 989 44 44. ва Opel Vectra, яъне Opel бечка солаш 2000-май, мошин дар Душанбе қарор дорад. объёмаш 1.6-ай, механикай, бензин, газ. мошин мотораш овоз дорай бародаро, амиқа айб дорай. объёмш гуфтем 1.6-ай. кадоми хайрдор боша. нархиш 28,000 сомонияй. рақамҳо дар рӯи экран 900 03 51 56. занг занед.
хушбинандагони азиз, ин буд як навори дигар ба поён расид. фикр мекунам ки мехостаги мошини шуморо мо ёфтем, тамошо кардем, нархҳо шанидем. боз чӣ мошине ки мехоҳед ҳатман нависед дар комментария. хоҳиши мо танҳо видеоро дар имо, ватсап, вконтакте ва дигар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн кунед. то видеои оянда худо нигаҳбонтон бошад.